Ҳаззун насиба ҳаст. Аллоҳ субҳонаҳу ва таъоло дар Қуръони Карим гуфт, ки юсикумуллоҳу фи авлодикум лиззакари мислу ҳаззил унсаяйн. Аллоҳ таъоло шуморо дар фарзандонатон васият мекунад, ки лиззакари мислу ҳаззил унсаяйн, писарбачаҳои шумо насибаи ду баробари духтарбачаҳои шуморо мегирад, яъне духтарони шуморо. Ҳаззун насиб. Чӣ хеле ки Паёмбар алайҳиссалоту вассалом гуфтанд, ки ва аннал уламоа ҳум варасатул анбиё, ва уламо меросхӯрони паёмбарон ҳастанд. Ва иннал анбиёа лам юваррису диноран вало дирҳаман, паёмбарҳо динор ва дирҳам мерос нагузоштанд. Иннамо варрасул илм, паёмбарҳо илм мерос гузоштанд. Фаман ахазаҳу ахаза биҳаззин вофир, касе ки агар мероси паёмбарҳоро гирад, насибаи мукаммалро гирифтааст. Ҳаззун дар ҳадис ҳам омад ва дар Қуръон ҳам дар сураи Нисо дар бораи оятҳои мерос омадааст. Ва ин ҳадис, ҳадисе ки дар бораи ҳаззи паёмбарҳоро касе мегирад, мероси паёмбарҳоро мегирад, ҳаззи васеъ, насибаи мукаммалро гирифтааст. Имом Бухорӣ раҳматуллоҳи алайҳ дар саҳеҳашон таълиқан оварданд ва Имом Термизӣ ва Абӯдовуд ва Ибни Моҷа дар Сунан зикр карданд.